Федя, салом алейкум. Овоз ҳаст, бародар? Ҳама хуб аст, бародар. Раҳмат кардам. Салом алейкум, бародар. Ассалому алейкум, ака. Ман нав эфир дуромадам, бародар. Эфир мара нигоҳ доред чӣ? Не, овозо ма мера, ака? Бале, бале, овозот хуб аст, бародар. Акаҷон, ман шаҳрванди Тоҷикистонам ва хоҳиш доштам, ки ҳамин эфири шумода гап занам. Майлаш, гӯш мекунем, бародар. Ман қатъи мардум салом алейк накардам. Майлаш, гӯш мекунем. Нашуд ҳамин конкурсода як гап задани будам, як конкурс канали шаме Сомон написал буд, озо таҷри микс 01 кардагиай. Ами айма сум гирифтаги, як соли роб намешава. Ман 15 сентябр бия як сол мешава, преп карда гашта. Бародар, бародар. Таҷри микс қатима гап задаги ҳастам, бародар. Чанд сум қарз дорай? Чанд сум қарз дорай? Общий. Общий 270 ҳазор. Бес, як минут, як бародар, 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 200 чанд ҳазор? 270 ҳазор. Як минут, як бародар, 270 ҳазор. Чанд сум ша дод? Вақте ки ту мара занг задӣ, гуфтӣ ки гапҳо ҳама хуб аст, пули мара мета. Чанд сум дод, бародар? 83 ҳазор дод, ана баъди вай мана гирифт поли чор партофт. 83 ҳазор. Ман мехостам эфир бикунам, мара занг зад, ман запись кардагиам. Худаш ранги мардвор гуфт, ки ман мард ҳастам, ман боварш кардам, запись кардам, гуфтам запись мекунам, гуфт ҳама хубай. 15 рӯз гуфт вақтам бите, ман пуламро ҳамаша мезгарам. Ман бароям эфир накардам ҳаматан. Ами уже айбан 3-4 рӯз гузашт, бародар. Ман навиштагӣ ҳастам дар китобчаам. Гапҳо ҳама записе. Хушва қатин гап зад. Мада бовар кунам, як сола дуруст балоғи қасамам хӯрд, миллион фоизаям гуфт, записам кардаги, ман шумода роҳӣ кардам. Бародар, ҳама чи ҳаст, ҳама чи ҳаст. Хай, мо, бародари азиз, як борак мезгарем, ай пешон нашид. Бародари азиз, ман Тоҷикистон мерам, аризаи шумо дисти мада ҳастай, бародар. Як даве нест, ман дар рӯй мекунем, бародар, ман хушва қонуну қоида мебинам. Ман гап заги будам хати, бародар, як 4-5 рӯз пеш. Ман шуморо ваъдатон метиҳам. Ман эфир даем, бародар, ман хати ҳамватанон даже салом алейк накардам, ки ту занг зади, бародар. Ҳар занг задиси, хай маза набуд. Барои ҳам, бародар, нам 270 ҳазор ҳамин одам дар байни ҳамин мардум, ки ҳамин видеои моро даҳҳо ҳазор тамошо кардиста дар як рӯз, ман гарантия метиҳам, пулта бармегардонам. Майлаш, бародар. Ман просто барои ҳамон эфир занг задам, ки просто муҳоҷир фаҳмада, ҳамин камбағал фаҳма, ки ҳамхалар ки конкурсҳо ҳастанд, ки мардумро фреб мекунанд. Ин мардум сум аз замин намеёбад, якта барои умед як кор мекунад, ки шумо ҳамун 270 ҳазор ки Челси бозӣ мекунад, ҳастанд, ки ранги ман ҳамин Сомон Афисал буд, ҳозир таҷриба микс кардаги, бисёр мардумро фреб карда. Ман шинавидаистам да, видеоҳошам тамошо кардаистам. Бародар, ҳамин 270 ҳазор дар шумо билет гирифтагӣ? 270 ҳазор да. Алло. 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 Бародар, бародар, як минут. Овозот гум шид. Як минут, бародар, овозот гум шид. Яъне 270 000 ба шумо билет гирифтагӣ? Бале, мошини подарка мондагӣ буд, ам хондаи санъат тая мара гуфт, ки 250 000 да билет гир, хондаи санъат дар ту подарка билет, чанд чизи зад, ҳар думо папанам мекунӣ. Гирифтем ҳамира, 8 моҳ, 9 моҳ давом дод. Короче, бозиша натонист гузаронда. Ман дар голос мон гуфт, ки бародар, наши, ман имшаб эфир дорам, бозия қатъи сум мегузаронам, мошин мондагӣ нестам, билетома нафурӯхтам, гӯй. Агар ту сумита возврат мекунам. Ин моҳи январда буд. Короче, сума возврат накард, дига ҳами телефонша набардошт. Хеле гузашт, як бозиш якта хешбек. Баъд занг задам, я ватсапи дига қатъи, ватсапҳои мана намебардошт, я ватсап дига қатъи вар даштам, ам хешбека чанд сум дамета, ирам подарка, уи ҳар як бозиш якта мошин подарка мемонад. Лекин як сол шид, ягон бозӣ гузарондагӣ неста, ягон мардум да мошин додагӣ неста. Ҳамин кориш паҳнкунӣ, кешбек подарка, саната подарка кефта, мардума сумаша мегирад. Ауҷа баъд гуфт, ки ман ҳами хешбека болошта 20 000 де, 270 000 меша, ман ту расчётем, гуфт. Бо 20 000 дига партофтан, дига хуй, дига вообще телефониша нагирифт. Аққурат накунем, бародар, илтимос мекунам, бо одоб. Ман ҳастам ку, бародар, ман гарантия додагӣ ҳастам, бародар. Аққурат накун, илтимоссон мекунам, бародар. Ман медонам, бале, 270 000-ам. Як сол мешавад, кориш кафребкунӣ, гапи дурӯғзанӣ, манам хела. 270 000 пули калон аст, ба сабр бошед. 83 000-ша додагӣ, 178 000-ш, 178 000-ш пул истода. Ну, мегирем. Ман қатъиан одам гап задам, бародар, қадим хушу гап зад, гуфт: «Ман мард ҳастам, ман камтар як минус шидам», гуфт, «пулам мардака мара вақт бутем, ман пуламро мегирам, метам, бародар». Қатъи ранги одам гап зад, ман запись кардам, бародари азиз, тоқат. Сума мегирам, медавона, не ки камбағали дигар ҳамка мекунам. Мардум фаҳмая, ки ҳамин канал намешира, канал лучше лези накуна, ин канал бозӣ накуна, бозӣ мекарда. Умуман бозӣ накунам, бародар, умуман бозӣ накунам, мефаҳмем, накунам бозӣ. Э, бародар, бисёра ниё кирда, бародари азиз, мегум, ина Муҳаммад ТВ-ра гуфтам, ки имрӯз қабидиям, бо ҳуш додиям. Муҳаммад ТВ шаҳрванде ҳаста, ки 1 200 000, бародар, 1 200 000, айти 270 000, 750 000, 150 000. Ман 10 000-у, 5 000-у, 6 000-ро ҳисоб намекунам. Мана як сол шид, мара мардум ғам додесан. Юрист чӣ ба хаб мекунӣ? Баъд мегӯянд, ки ҳукумат ёрдам намекунад, ҳукумат нигоҳ намекунад, мо бесоҳибӣ. Мана қарм кард, ки биромадам имрӯз, як ҳафтада ман як бор эфир мекунам. Ранги шумо вор, агар мара бисёр чиҳоро кунам, ранги шумо вор. Як минутак наи модарра гӯш кунем, бародар, як минутак наи модар, наи модарра гӯш кунем, як минутак. Додарам Айбҷон ба муроҷиат кардаге будам, ки пули мана Таҷикмакс 2 май ба ман пул гузарондам барои бозӣ, то ҳоле бозӣ нашудаге буд. Додарам Аюбҷон ба ҳамин муроҷиата кардаги будам, ки бачаҳо видеоя дидиан, даро ман ба телефон кардам, бо байни 7-8 соат ба телефон карданд, гуфтанд, ки апа, шумо моя напурсида видео кардед, аввал моя мепурсидед. Ман гуфтам: «Бачаҳо, ман шумо ба чанд маротиба гуфта будам, шумоҳо гӯш накардитон». Албатта, баъд ман муроҷиат кардам Аюбҷон ба, гуфта вай кардам. Ҳамин муроҷиати ман бо як бор дигар ба тамоми кулли мардум, ки ман пулама гирифтам. Айбҷон додарам ба раҳматҳои калон, Аллоҳ баракат диҳад. Айбҷон, ба касбу коратон ба баракат диҳад, ки ман 3 моҳ боз ҳамин пул ба анча азоб кашидам, не, Худо ба шукр, пулама гирифтам. Бародар, ниё кида, ин модари азиз 11 сол шид кор кардеса, ин посудомоечка, 10 000, 10 000 ҷамъ мекарда. Хай, як ҳамун ҷое ки зиндагӣ мекунанд, фанҷ кардиян, ки хай, бевазан як модари азиз мегӯем, хато намекунем, як модаре ки ба обрӯ, хай, ҷамъ кард, гуфта, ки ҳамин дусад чандта биги, мошин мета, мошин тасаввудо ку, як хона бихар. Ин модар мехоҳад, ки як хона бихара, бирава, ҳеҷ ка надора, ҳеҷ ка надора. Ана мирам фаҳм карда. Хай, ҳамина гуфтум, бале, ин мара бисёр чороӣ кард. Ма ҳамин модарра ёрдам кардем, пулша пони худ гирифт. О, курс хат як 800 то 1000 сомонӣ кама, ино дусаду бисту чанд ҳазора гирифт, ҷоша доданаш. Шумо маро охи, бародар. Пура додана, бо сумша кам дода. Намеш курс хати аввал курс буд, дигар хел буд, ҳеҷ гап не. Модар поли худ бахшидагия, модар гуфт ки ҳам видеои мара бимонад, ки ҷавоно бозӣ накунанд, ман против ҳастам, ки ҳами бисёр занои мо ҳам бозӣ доранд. Хай, чӣ хел бигӯм, боваршон мекунанд. Хай, тоҷик мо чӣ хеле, бародар, ина ранги худат, охе, ранги худат. Ман каналҳои ҳамин, бародар, як минут, як минут, WhatsApp, WhatsApp, як минут, WhatsApp, WhatsApp, як минут. Ҳамин барои Муҳаммад ТВ имрӯз мардум бисёр занг зад, ки хабинаш бо ба гуфтаи бо ҳуйдома ман намедонам. Ман ҳамин каналҳои ҳамин медурам, Инстаграм, Телеграм, садҳо ҳазор подписчик дорам. Мефаҳмем, бародар? Мардума чӣ қадар фан кардесан, як нагаш мега, ман 3 сол ши 30 ҳазорӣ да билет мехарам, мегӯм, охи, як сол тра фан кардам, 2 сол не, мега, ман мехоҳам, ки пулома баргардонам. Ту юрист мехези, гап мезанӣ, ту войма мекунӣ пишти экран, биё ёрдам. Охи, мегӯм, бародар, чӣ ёрдам кунам? Бозиё гузашт, о, ҳама бозиё гузашт, но ман мошин набридам. Пули мара бугӯ баргардонам, мара чӣ хел ёрдам кунам? Чӣ хеле ки шумо ма дар роҳӣ кардем. Хайр, ҳамватан, чизое ки шумо мара роҳӣ кардем, мо дар ҳама ҷо бисболое, мо пула гирифта метавонем. Ҳастанд шаҳрвандое, ки ягон чи роҳӣ намекунам, мада фақат билет роҳӣ мекунам. Пули моро бугӯ баргардон, ман мошин набридам, ман 300 000 расход кардам. Бале, бале, ҳамаша ҳаст, ҳамаша ман ксерокопия кардам, гирифтам, папкай аризаи шумоани ҳаст. Хай, бародар ваъда дод, ваъда дод, ин айбан 4-5 гузашт, ваъда дод, ки ман ранги мард пули ҳамон бародарам мегардонам, метам. Ҳамин кор нашавад. Ман гуфтум, бо ман хирсанд мешавам, ки ҳамин кора чӣ кунем, пула бутиам шаҳрвандам, шаҳрванд аризат накунад, чӣ дар корай? Онҷа мерем. Урӯз нависидам, урӯз нависам, голос мондам, гуфтам, ки биё, ҳамин сума возврат кун, ман ягон кордор нашавам, ҳаштумда метум, даҳумда метум. Гапаш ҳамина, як сол шуд, ҳамин фиреб карда. Не, не, бародар, ман мо хати хушу гап задем, ман запись кардам, худш медона, ҳамаш медона, ки ман запись кардам. Хушвақт ягон аввал ягон чи не, ранг одамвори гап задем, ман ранги юристам, чӣ вори савол ҷавоб гуфтум. Хай, чӣ коре ки накунӣ, чизое ки и шаҳрванд ман давои кайге, и шаҳрванд дар ҳама ҷо дастиш боло аст, ба хубӣ пули амира баргардон. Дигар ҳамин одам ягон ҷода шикоят намекунад, тамоман пулшам, пули худшам мехоҳад, 270 000 мехоҳад. Қасам хӯрд, қасам хӯрд, қасам хӯрд, ки ман пула бармегардонам. Қатъи одам вори гап зад. Илтимосон мекунам, бародар, мара ту мара бовар мекунӣ, бародар. Хай, ҳамун пулта натонисти, пулта натонисти, ҳамун 83 ҳазорта додад. Иқаки дигар мара вақт ки, бародар, ҳамун айбан 3-4 гузашт, ҳамун одам мард дорӣ. Қатъи ман одам вори гап зад, гуфт, ман мардам, ман намехоҳам, ки мара дар байни дигар чи ҳар гап биган. Илтимос мекунам, ҳамин нашавад, ман ҳамин пул мегирам, метавонам. Бародар, шумо мада фақат муроҷиат кардем ё ки ягон ҷои дигар муроҷиат кардаги бидем, бародар? Не, ман ҳеҷ ҷо ба муроҷиат накардам ҳозир, кроме шумо ягон ҷода муроҷиат накардам. Фақат ман ба предупреждать кардам, ки те ҳамин сума. Не, блогерода, блогерода ягон каса муроҷиат кардаги набудӣ? Якаш буд, халвайоз мана чони партофта, якка, уна гуфтанам шаҳр нест, худаш уҷа медона, уҷа гӯш карда боша, мефаҳмам. Не, бародар, инҷа як гап аст да, илтимос мекунем, просто мардума саргардон кардагиам ҳамин блогеро. Ягон ҷой чӣ нест, мо ҳақиқата гап мезанем, мора бояд боло гӯш кунад, бародар. Мардум агар фаҳма, бовар накунад. Ман якташ ба гуфтам, суд предлагать кард, гуфт, ки 100 000 мети, корите иҷро мекунам. Ман сразу отказ кардам, мара чор мефаҳмам, дигар ман вай ба кордорам нестам, ман дигар уна гуфтанам шарт нест. Лангария ёхи, бародарам? Намедонам ки, ман намешиносам вая, ваям ки предлагать кардаги буд, дигар одамо кард. Бале, бародар, ман пулта мегирам, метам, майлаш, бародар, бе ягон чи. Ту чизое ки ту дорӣ, чизое ки ту дорӣ, мадад, бародар, мо заявление кунем, мо, бародар, бо расходомона мо мекашем, мегирем, бародар, мефаҳмем. Ман медонам, ман медонам, ки, бародари азиз, шумо ҳамат, сад афсӯс, ҳамаш хуб мешавад, бародар, алоқа даем, майлаш, бародар. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Бале, алло, алло. Бародаро, занг бизанем, занг бизанем, хеле хуб аст, дӯстони азиз. WhatsApp, салом алейкум. Бале, салом алейкум. Бале, бале, эфир даимо, бародар. Ютуба бикш, бародар, қатим гап зан, илтимос мекунам. Ютуба бикш, бародар. Бале, бале, дӯстони азиз, ҳоҷи Исмоил, ҳоҷи Муродов инаме моро фан кардаги, тоҷикои худмон. Пешакӣ рӯй кунем, дӯстони азиз. Ман як ҳафтада як бор эфир дорам. Пешакӣ рӯй кунем, ки мо рӯи экранда бимонем. Дӯстони азиз, илтимосро мекунам, пешакӣ ҳама чиҳои чизои хуб хуб рӯй мекунем, пешакӣ рӯй кунем, дӯстони азиз. Бале, ҳамватанони азиз, WhatsApp дар рӯи экран. Ман илтимосро мекунам, иҷа номи давлата нагирем. Ина ма буромадам, намира намехостам ба кала бигирам, просто бисёр гапҳои шумо дар мара қарм кард. Ина буромадам, ягон чи дошта боши, рӯӣ ки мо ба қонуну қоидааш мебинем. WhatsApp, салом алейкум. WhatsApp. Ва алейкум ассалом, бародар, мо эфир даем. Як минут, бародар, биё, бародарҷон. Ман паншер дам бисёр мардум жавоб карда, не ки, бародар, охир чек холӣ намешавад, бародар. Бозӣ гузарондагӣ аст ям одам. Каналаш, ака, як минут, якм якм, бародар, канал шинум дорад, бародар. Як минут, канал шинум дорад, бародар. Ман як бибинем, охир, бародар, як чӣ канале, чи чи Паншер ТВ че Ютуб дад, бале. Ягон қачи гап задӣ қати ҳамун Паншер? Ак не, бародар, мо, бародар, намо намерем кашталша бигирем, бародар. Ӯ одама занг задан, запись кардан дар кора, ки чӣ хеле шид, бародар. Мо биҷо мерем, кашталура мегирем, тари кор дар кор неста, бародар. Мо бесоҳиб нестем, бародар. Мо қачи хушу гап мезанем, шуморо гӯш мекунем, ӯ паранам гӯш мекунем, як хулоса да меоем, бародар. Се нафара дар байни 3 рӯз ман 520 чанд ҳазор гирифтагӣ додагием, бародари азиз. Шумо, бародар, ина ман навиштем, якум хита навиштем. Ман ҳар ҳафта як бор, як бор барои ами любой ами касе як фаҳм мекунам, ман эфир мекунам, бародар. Ниё ки Паншер ТВ пага соатҳои, бародар, занг бисёри баъда соатҳои 10:00 илтимос мекунам, мара занг биза, гап мезанем. Майлаш, бародар, ман ҳамара менависам, ту роҳӣ мекунӣ мара, ман як хатиш алоқа мебарам, тамошош мекунам, баъд бо занг мезанем. Мешава, бародар? Пага мара занг бизан, илтимос мекунам. Паншер ТВ да майлаш бугӯ, ки ман Паншер ТВм, бародар. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Бале, салом алейкум, ага. Ва алейкум ассалом, ага. Бале, бародар, гӯш кайсем. Э, бародар, бародар, як чи илтимос мекунам, биё ами эфири хуб, бародар, диди качество чӣ хеле хуб аст, бародар. Як чи аст, мора 93% мардуми муҳоҷир бозӣ мекунанд. Ман каналҳоямон медорам, 100 000 подписчик кардагианд, чӣ қадар фаҳмшон мекунанд. И бародар як хатогии хурд, ана и одаме ҳаста, ки 3 сол бозӣ дорад, бо мара номард мега. 3 сол бозӣ дорад, мега, ман мошин набурдам, бояд пули мара барбигардонам. Э, бародар, хоҳаромон та бозӣ дорад, падари 65-сола бозӣ дорад, мефаҳмӣ? О, як кӯшиш мекунам, ман ӯро эфир мебарорам, бародар, шумо ҳайрон мешем. Ман просто номард нестам, ки запись шон кунам, партоншон. Дигар блогерия занг мезанам, мега 100 000, 50 000 те, баъд видео мекунем. Мефаҳмем, бародар? Пожалуйста, бале, бале. Дорам, бародар, дорам. Нами кайд юрист қонунӣ ман мегӯм, нами мардуме ки ҳазоро ҳазоро мефаҳмӣ, заявление кунанд, мо пишти панҷарашон мебарем, ӯ ин пула баргардонда наметавонанд ягонташ. Ой, ҳамин бародари гап зад, бародар, дар як ҳамун блогере ки конкурс мезгарона, ҳазоро ҳазоро занг мезананд, мефаҳмӣ? Мардум жалоб намекунад, заявление наменависад, мегӯяд нобуташ, просто ҳам ҷавоно ин паданата тамошо накунанд, бовар накунанд. Мо, бародар, агар 1000 нафар ақаллан 500 та заявление бинависад, ӯ пули тюрьма меравад, бародар. Якум. Дуюмаш, ман чанд муллора занг задам, муллои пеш пеша телефони маро мекушанд, баъд мегӯянд, ки ту Исоқов Аюб дар ҳаёт мард ша. Инҷа бояд муллоҳо бубуроянд, гап зананд, ки ҳаром ай бозӣ, бародар. Не, мара мекушанд, телефон мара мекушанд. Ман як фикр мекунем, ки доля дар қуш ҳастам, бародари азиз, мефаҳмӣ? Пожалуйста, бародар, мо эфирда. Ин вақта не, як чиз дигарам масалан, то ин вақта ки ҳама инау ҳаромо мегирам, инау калагос, инау чӣ медонам, падараш налад. Кира? Ҷака. Хоинои миллат, хоинои динаш бугум, мардум мефаҳмад, бародар. Хай, надидӣ, бародар? Стоп, бародар, стоп, биё, ана мо гап мезанем, дига эфирмо хуб нениё ка. Намо одам мехест, мазоқ мо мекард, ки агар ман киртама савдо кунам, 10 муҳоҷира мехӯронам. Вақте ки ман барот бурдан картошка маҳкам, э, мо барои пул намекунем, барои миллат мекунем, карто маҳкам шид, поли худ гум шидам, бародар. Ҳама барои пула, э ҳамватан, э фарзанди модарат мегум, ҳама барои пул, ҳама ай ном ба ном мухолифаш то муллоша барои пулай, бародарои азиз, барои пул, пул рӯй кар, пул, пул, имони бо пул аст. Хайр, саб на, бародар, гуфтам ку, ана нобути иво, нобути иво, бародар, неҷада мардуми муҳоҷира морам тоҷик, тоҷик мо фаҳм киса, регистратсияи хоҳарову додаракумона фаҳм кардисан, мардума депортатсия кардисан, мардуми урус бинавад буромадан миллиард миллиард ҳисоб кунем. Ма дар байни 2 рӯз 16,5 миллион рубле ҳисоб кардан, барое ки бозӣ 16,5 миллион рубле мардума фаҳм кардагиянд. Нами Муҳаммад Тевеш се бозиша гузарондагӣ неста, ино бародар занг зад, се бозиша пула ҷамъ кардагия, сиву чанд ҳазор билет савдо кардагиай, бародар, бозиша гузарондагӣ неста, худа гашта. Ман, бародар, амина намехостам, барое ки иҷада садҳо ҳазор иҷада бозӣ кесай, садҳо ҳазор. Просто мегӯянд, ки мо ай ҳукумат норозием, ҳукумат моро пишти намегира, пули моро баргардон. Иҷада ҳукумат, ман ҳамида биромадам, ки ман намехоҳам, ки як шаҳрванд ай ҳукумат норозӣ боша. Ман барои ҳамин биромадам, ки бародар, ина се нафара 525 ҳазора ман гирифтам, додам, биёем, мара роӣ кунен, записшон кунен. Бо мегуфта, ки била любой ҷо жалоб кун, ман задагӣ. Ман гуфта, ти ки, ти худат гуфта, наметун пулото, анами записо дисти мада ҳастай. Анами хати ма, бародар, любой ҷода дастболо ҳастам, мефаҳми, бародар? Як минут, бародар, як минут, бародар. Чия, Наимҷоне ки бозӣ мезгарона? Наимҷон Сайдали аку дар эфирш як касира мешина, э, гӯспанд мекунем, бита гӯспанд мекунем, э, падару налат падана, касе 20 билет бигира, гӯспанд падар. Наимҷони Сайдалӣ тамошо мекунем, бародар. Ӯ чия, дар Ютуб намеяй, наминумуша, бародар? Наимҷони Сайдали офиза ку, офиза. Нами Гугл бизану меброи, охи Ютуб да бизану меброи, бародар. Ҳар рӯз эфир дорам, Тамом, бародар, тамом, бародар. Мо ака чӣ хел, мо дидесем, ки ман бисёр видео модарӣ кардам. Ман ака, бародар, қонунӣ гап мезанем. Мо, бародар, ё ки чӣ кор мекунем, бародар? Як ҳафта як хел эфири мезгаронам, ки ба он шарте ки мара мардум чизе ки ман талаб мекунам, анам ба кори ман бикунам, бародар. Ин оз Паншер ТВша тамошо мекунем, Наимҷони Сайдалия пайдалиша тамошо мекунем, номрошам меёбум, бародари азиз. Дар ҳама ҷо мора занг мезананд. Агар як видеообращение мекунем, мегӯм, номрои Паншер ТВра ман илтимос кунем, бинависем, ё ки Наимҷони Сайдалия, бовар кунед, сразу менависам ватсапда. Ана бақат шон гап мезанем, бародар, қонунӣ мефаҳмонемшон. Аввал тамошо кардан дар кура ку ҳамун чӣ эфир мекунам мо, бародар? Мо просто так гап задан наметавонем. Бале. Ина бародар, як гапи дига, ами муҳоҷири намак аз муҳоҷир дилм месӯзад, барое ки бисёр одаморо бурдан, авария кардан, бечорако бор ай мурдашон пул кор кардан ё кида. Бародар, ман чи да Самарада кор кардагим, ягон блогер ҳақ нестай, ман норозӣ ҳастам. Чӣ ба намекунам ки як минут, як минут, бародар, як минут, як гапи чи барои чиз гап задем ё кида, бародар, барои граница рафтан айнам ҷа метавонад билети поезд бигира арзона, туда обратно 6,5, 5,5 то 6 ҳазор мешавад. Бародар, ҷои хоб, простыни сафед, душ дорай, поезда мезани, хова, ресторан дорай, ҳама чӣ дорай. Мерай аз Самара мехамин, амуҷа таксиҳо ҳаста, бо амҷа 3 ҳазори дига мети, мерай, миёй, ҷои хоб бепулай. Бародарои тоҷика ягиам, ҷои хоб бепулай. Агар дер кардӣ, як шавак дам мегирӣ. Бародар, ман худам буд, ман корора рафтам, дидам, ба омада гап, ман видео мекунам. Чӣ ба намедонам, видео намекунам? Ин мардума бурда дар ҳамин раҳо шабидаву инвалид бечоракора як задагия ки калаш нестай. Ман намефаҳмам, бародар, барои 1000 рубл бовар кунед, фикри падар модари ушона намекунад. Мефаҳмед, бародар? Номард бисёр бад шидагия, бародар. Барои 1000 сум любой кора кардеста. Баъд мегӯянд ки аюб, ту дар ҳаёт мард ша. Беҳтарин чиз мешавад. Падарам дар пеш ман мегӯям, бача, накунам бозира, мега хайр мекунем, як мебурем. Ака, як гапай, хоҳарҷон, ака, бахши зиёд ном сана мегӯям. Апан зан мезана, гирам мекунад, дар Тверский область гирам мекунам, мега ҳамин шӯи ма оле ки хуб мегирад, ҷоида прораб буда, ҷоида мега то 250 тара мегирад, ҳар моҳ 150, 150 билет мехара, гирям мекунам, мега кӯдакои ман пӯшок надорам, чӣ кор кунам, ака? Мега номуро шушадор гуфт, қатъи ами як бора гап зад, зангш мезанам, мега ман тра фалон кардем, ту ки ки ту мара тарбия мети, ман гапи падарма намегирам, падари ма як чорт одама, яхе гапо гап мезанам. Мефаҳми, бародар, бо психически вайрон шудагиам. Бародар, ман занг задам хоҳарам, гуфтам: «Хоҳарҷон, озиан сари вақтай кӯдакота биги, бира Тоҷикистон, аризата бинавис, айпишти зиндагӣ чӣ». Мефаҳми, бародар, мардум вайрон шудагиам, мардум вайрон шудагия. Баъд мегӯянд ки Исоқу Фаюб, ту ҳама ҷо лезӣ. Охи еси гӯш, вақте ки баъд мебуранд, мара занг мезананд, ҳамватану дод мезананд, мега ҳукумат гиҷора нигоҳ кеса, мара қарр мекунад ки бозира худш кардесай, мега ҳукумат виноват. Мегӯм, биё ариза бикунам, чораша бибинем лаънатира. Ма биз нестам, бовар кунем, телефон намезанам. Мефаҳми, бародари азиз, ҳукумат виновата, ҳукумат виновата, ариза ки ма биз нестам. Мега маҷбурам бубурам, бугум ки иҷада ҳукумат причём, ҳукумат иҷада, бародари азиз. Бале, бале, бародарои азиз, илтимос мекунам, актив нешем. Биё, мо акам хоиноша шикаст додем. А бача, ёш чиян, ёш ҳама дар Тоҷикистон ам як пун гуфт, як пун гуфт, аризаш мекунем. Акаҷон, чӣ хел гуфтӣ? Бале, не, оз мо байнда мо, бародар, ҳамин бензина чошидагим, бояд губирда бизанем. Барои ҳамин рафтан дар кора. Аки иёш и шакалое ки ҳастанд, бародари азиз, дар Ҷумҳури Тоҷикистон, дар территорияи Россияи Федератсия ҳастанд. Мо, бародар, конкретный бороться мебарем. Як пун гуфтан, қонуншиканӣ карда, сразу заявление мерасем, мебурем як видеообращение дига вазирода муҳтарам Рустами Эмомалӣ. Бародар, ёш дикара ду ҳастанд, ба он шарте ки шумо мара роӣ мекунед ягон чи ки ман бубурам гап занам. Бародар, зинда бошед, бародар, зинда бошед, миннатдор, миннатдор, зинда бошед, зинда бошед. Бале, дӯстони азиз, бале, анам ки мо эфирро хуб бизгаронем, хуб мешавад ки як шаҳрванд мебура, гӯшо мекунад, як модарак ё ки як ҷавон. Салом алейкум, мо дар эфирем, бародар. Ва алейкум ассалом, бародар, мо эфир даем. Зинда бошӣ, тамошо кардисам, ака, тамошо кардисам, чанд рӯза видеота тамошо кардисам, ака, ҳазор раҳмат. Ҳамин сумои одамое ки фекр кардагиам баргардондесай. Баъд, ака, ҳамин пешниҳод дорам. Мо, бародар, Ручка дар даст монай, ручка дар даст монай, варақ пеш мондай, гап за бародар. Хаб мекунӣ, гӯшт мекунӣ. Бале, бале. Ҳамин пешниҳоди маро қабул кунӣ, ака Аюб, ҳамин кадом ки мақсад фиреб хӯрдагӣ конкретный, оли як чӣ гуфт ки мақсад пешет биём, мумкин бародар дӯстат боша, мумкин душманат боша, номаълум, не ки ҳамин пешниҳоди маро агар как додар қабул кунӣ, ҳамун чӣ факти далеле доранд, чӣ мақсад запись доранд, чӣ ҳамун мақсад ягон чизе доранд, ҳамун WhatsApp партоям ё мақсад канда. Бале, бародар, ман канали ма зидди экстремизм, терроризм ҳастай. Ман, дӯсти азиз, ёра ҳамаша қабул дорум. Ман WhatsApp дорум, Телеграма дорум. Мара мардум бояд бифаҳма, ман хати ҳеҷ каво намехӯрам. Барои ҳамо мара мефаҳманд, мардум мефаҳманд, ки ман камтар именно аз ба ном давлати исломӣ ИГИЛ, запрещено дар Российской Федерация, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, кроме Европа, душман дорум. Бояд мардум мара хушвак бояд бифаҳманд. Мефаҳмед, бародар? Ба WhatsApp ам мешава, охи, бародар, рӯӣ кунанд, ман мебинам. Як рӯз мара вақт метавонад, апам вори ман мешинам, кор мекунам. Чихе ки Иқбола даҳанаш шатаи мардума мондум, ки хаб кадай. Барои ҳамун боз так мешинам, минусоша меёбам, занг мезанам, мегӯям: «Бародари азиз, ҷои хиле, ҷои хиле, ҷои хиле, ҷои хиле, пули мардака бармегардонӣ, намегардонӣ, мо аризат мекунем». Баъд, ака, ҳамин масъалае ки мақсад ҳам конкурсгузорро чӣ кардеса, худат мақсад ҳамин масъаларо дидеса, ҳамун эфирош як бор тамошо кун, ҳақиқатан як хеле шуд, ҳақиқатан фиреб мекунад, не ки ҳаста ҳеҷ як хеле ки мақсад чифта бозӣ мегузаронам. Ина ма бугум, ина ма бугум, дар байни ки як сол мешава, мара мардума телефоношон гӯш намекунам, бародар. Ман намехостам, ки модарро бубурорам, барое ки ниё кида номардӣ мора, мо миллата дар байни дигар миллатҳо шармда кесем. Мерава, як қопча орд, як бевара мета, съёмкаш мекунад. Ин коро дар кор нестай. Ман корое ки мекунам, намехоҳам ишон бутам, бародар, мефаҳмӣ? 2 кило карчикара додеса, съёмкаш кардеса. Мисол, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ина ман бозӣ кия тамошо мекунам, чӣ ном дорад? Барада Теҷе ки аст, нумша медонӣ, бародар? Барада Теҷе чӣ ном дорад? Анам одам, ман подписаться ҳастам, анам одам рост саброма гуфт, ки бозӣ ҳаромай. Гуфт: «Ман налог ма меспорам, ман бозиро конкретно гузарондесам, касе шикоят дошта бошад, марамат». Ай ҳазору чанд, 2000, 3000 бигем, хато намекунем, мара мардум занг зага, як бор номи Барада Теҷера нагирифтам. Мефаҳмӣ? Мега: «Ман налог ма меспорам, бозӣ ма гузарондесам, як рӯз, 2 рӯз дер мекунам, зато бозӣ ма мезгаронам, ман кор кардесам». Ягон одам жалоб кардагӣ нест. Инаи Паншер ТВ шанав давидум зад будаг, одаме буд, ки жалоб кард, ки ман чанд бор билет гирифтам, бозӣ нагузаронда. Инаи Наимҷони Сайдалиша нав айпака кор мекунем, бародари азиз, ба ҳаму. Наимҷони Сайдали дамо пул партуфтем, рости гап, як панҷта чек гирифтем, ягонташ набиромад. Не ки аки тақдира, мумкин шояд ҳамун честно гузаронда боша, шояд. Э, мо, бародар, тамошо мекунем, бародар, мо тамошо мекунем. Ман намехоҳам ози гуфтам Паншер ТВ, ман гуфта будам, ман тамошо накардам, бародар. Айҷо саат бекорим, як чояк мекунем, тамошо мекунем, чӣ хел бозӣ мезанем. Хай, мо юристем, бародар. Чӣ хел ки Иқбол эфироша буровард. Бале, бале. Акан эфира вақти бозиша ҳои мета, акан хишру тамошо ку, ҳамҷо агар ягон зарраи, агар ягон махинат боша ку, значит, гуфтам, ака, хулоса табо ки значит мошенникӣ дида мешавад. Бародар, бародар, як як чия да ё ки да модаро ҳастанд, ки на ман мондам. Охи, то билет фурӯхтанам мегӯянд, ки дусад чанд таврои ки мошина ту мебурӣ, иҷа дожи ма полный худ. Бародар, чӣ ма тамошошон кунам, бародар? Записо ҳаст ҳадиси мада. Мега: «Дусад чанд табте мошина ту мезанӣ, ба папалам мекунӣ». Мефаҳмӣ, бародар, иҷа чӣ гапай, э, бародар? Ака, ҳамин масъаларо дидам, то ҳозир як чор панҷ нафар аз сумка баргардондӣ, ҳамон одамое ки бисёри баъд шикоят карданд. Бародари азиз, ниё ки да 220 чандта, ина 270 чанд мегӯям, ма се нафара 525 000. Ина бо як модари дигара ваъда дод, ки хона гуфтагӣ буда. Ина ваъдаш дод, ки то рӯзи 15 сентябр, ман гуфтам 20 сентябр, гуфт, ки хона мехарам, метам як бевазана. Мо хона гирифта додесем, бародари азиз. Ам кадомеш ки мақсад аризаи шикоятӣ намехоҳад бинависонад, маҷбурш накард, ҳамаи факти далелоша рӯӣ мекунам, ариза нанависона, хай, худат медонӣ. Не, ма ака, бародари азиз, ма аввал чиёша рӯӣ мекунам, ма бигӯм, ки қонуншиканӣ ҳастам, мегӯм: «Бародар, яъне аризаро ман навиштам, рӯӣ кардам, илтимосат мекунам, амира ба даст бинавис, ма дар рӯӣ кунам». Меган: «Не, ман намекунам, ман метарсам». Бародар, ман сразу қатиш дигар гап намезанам. Барои бародар, ман беариза ман гиҷо мерам, гиҷо мерам, бародар, рости гап. Бале, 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 раҳмат, ака. Ба худо, ҳамин масъаларо худ дидестай. Бисёри одам ҳамин, чӣ бугум, хай, як хеле мефаҳмад, дигар бозӣ намекунад, як хелеши мақсад, агар ҳамун бозингаро ки бозӣ мемонанд, мумкин дигар мошенникӣ накунанд. Не, бидонам, бародар, бидонам, мара тамошо мекунам, бародар. Иҷа дар видеои мара ки хайри муҳоҷирае кияй дар Инстаграм паҳн мекардай, моро дастгирӣ мекардай дар Инстаграмаш, намедонам чанд ҳазор подписчик доштай, моро чӣ мекардай, паҳн мекардай, моро реклама, моро дастгирӣ мекардай. Барои ҳам, дӯстони азиз, ман қонунӣ, ман, бародари азиз, ай қонун берун намебурам. Ман мегум, касе занг мезанам, мегум: «Бародари азиз, ту охира бурай, биё, кор мекунем». Ба байда отказ кунӣ, ки ман заявление наменависам, ман як ҷо архив мондагиам, ҳамаш архив пафтан мекунам, бояд ки неинтересен, бародар. Беариза ман гиҷо мерам, беариза ман гиҷо шикоят мекунам, бародар? Ихи гап нест. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Эфира тамошо дорӣ? Эфира тамошо дорӣ? Качество чӣ қадар, бародар? Хай, бибинед, бародар, чӣ набоша, бинед, ки овоз чӣ боша. Ман хеле тоқа ҳастам иҷода, бародарои азиз, ман комментария намехонам, ман убрат кардем, ки чун дар комментария нарава. Илтимос мекунам, занг бизанед, ки ё часпидеси, ака, ёрдам кунем, бародари азиз, майлаш. Ман меҳнат кесам, бародар, камераи хуб мондесам, камкам занг бизанед, ки камтар безебае. Майлаш, дӯсти азиз, зинда бош, зинда бош. Салом алейкум, WhatsApp, WhatsApp, салом алейкум. WhatsApp, салом алейкум. WhatsApp, салом алейкум. Е, ҳамватана ҷош безор. Так, так, як модар занг задагӣ аст. Бале, дили ман ба ин модаро месӯзад. Модарои азиз, ман илтимосто мекунам, илтимосто мекунам, чӣ бозӣ мекунед шумо? Салом алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Мо эфир даем, бародар. Ака, чӣ хеле созӣ? Шукри Худо, шукри Худо. Хай, эфир да боши, ака, баъд хай занг бизанам мешавад. Майлаш, бародар, инам як соат пас, бале, бародар, ё ки соати пага, соатҳои 10 занг бизан, илтимос мекунам, бародар, майлаш. Айни соатҳои, ай соатҳои 10, бародар, ай соатҳои 10 то соатҳои 17:00 ман дар хизмати мардумам. Ҳар рӯз просто эфир дорам, баъд эфир ҷои хоб мерам. Бахшиш, бародар. Ман корота кардам, ака, ҷон, ака, пага иншоалло ҳамон баъд занг мезанам ба соати занг 11. Занг за, бародар, ман ҳам сарагам проблема шидаги, ҳам проблема худ. Майлаш, биё баъд эфир, бародар, баъд эфир. Майлаш, бародар, зинда бош, зинда бош, зинда бош, зинда бош, зинда бош. WhatsApp, салом алейкум. Модарони азиз, шумо дар намезеба, илтимостон мекунам. Ман медонам, шумо барои хона мекунед, шуморо ваъдатон метаҳанд. Иса номардои беномусои худшона мард мегиранд, шуморо истифода бурдесанд, бу мебуроянд, мегӯянд фоҳишае, чиай. Номард ҳастанд. Модарои азиз, қасам ба имону ва қасам ба шири сафеди модари тоҷик, рӯзиш мешавад, ман сари ӯра пеши пои шумо хам накунам, ман продажный юрист. Салом алейкум, WhatsApp, WhatsApp, салом алейкум. WhatsApp, салом алейкум. Чӣ гап бошад? Овозотон безеб, овозотон безеб аст. Апаҷон, ташаккур мекунам. Ами ода ака розим ки ва алайкум ассалом. Ами ака овозотон безебай, модари азиз, овозотон безебай. Алло. Овозотон безеб аст. Алло. Бале. Илтимосҳо мекунам, накунем бозӣ, ҳаром аст, ҳамватанони азиз. Ӯ мошиное ки мебуранд, уже давним давно уже ӯ мошинора гап задагиян, ки мебара ӯ мошинора? Одамои хушонам. Хай буромада гуфтаистанд, ки дусад чанд ҳазор бите мошина ту мебурӣ, баъд папалам мекунем. Барои ҳамун эҳтиромона хоҳиштон мекунам, накунем бозӣ. Бале, бисёриёт мегӯянд, ки як бозӣ мекунӣ, яке мебуроя, яна хонама мегирам, именно шумо бевазанои тоҷик. Но не, модарони азиз, не. Ҳамун сата дорӣ, як сол яке дига меҳнат кар, бурам я хонага мехарӣ. Ҳамун сатата мегирам, бовар кун, телефонта намебардорам. Гиҷо мера? Гиҷо мерай, модари азиз? Барои ҳамун намезеба шумола, модаро, ҳамин бозиё. Хай мардои мо аввал ҳам хел буданд, пули ёфтагишона мехӯранд, мегарданд, баъд 40-45 да медуроем, баъд мегӯянд, ки мо ҳеҷ успех накардем, ҳукумат виноват. Барои ҳамун илтимос мекунам, модарои азиз, занг беҳад бисёри бад аст, именно барои ҳам бозиҳо, именно шумо модаро намезеба. Илтимос мекунам. Ман изо мекашам, ду нафар навиштесай, занг задесай, моро дигар миллатҳо тамошо кардеса, мо ба мегӯянд, ки ёрат ана гап назанем. Ман ҳар ҳафта рӯзои шанбе не только барои WhatsApp. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Эфир даем, бародар. Сози бародар, хубӣ? Меша, шукри Худо. Ай масъала дар бораи қиморбозон. Бале, бале, бародар. Беақурат, бародар, илтимос мекунам, як эфир даем, хуб згаронем, бародар. Бале. Ами ягон қиморбоз хонаи мардум мерава, тақ-тақ мекунад, ки билет бихарӣ? Не. Не, не, не. Вақте ки набудӣ, причём пулитро бигира возврат. Э, нобути ӯ мегӯяд, ки ҳукумат виноват адаи. Мефаҳмӣ, бародар? Ҳукумат ягон кас виноват нест, ҳеҷ чиз ихтиёрия. Бале. Ягон қиморбоз дар хона ягон кас намерава, ки аз ягон билет бихарад. Ин ихтиёрия, наметавонад боло бизан. Бале. Дар ҳама ҷо ҳастай бозиҳо, дар ҳама ҷо ҳастай. Но вақте ки ту пул додӣ, ӯ мардак аксияти возврат карда наметавонад, ё не? Бале, ман розӣ ҳастам, хай чӣ кор кунем? Ба ҳамин просто ҳукумата пас мезанам, ман хаб карда наметавонам, мегӯям, биё ёрдамат кунам. Чӣ кор кунам? Ҳар як одам ақл дорад. Ягон қиморбоз дора намекунад, ки билет нахар. Ҳар як инсон ақл дорад. Вақте ки ту бо Раҳмат ба падар модарат, раҳмат ба падар модарат. Ки валло қасам, ҳама соҳиби чиз агар сиба як кас намебурона, мегӯяд, ки ҳамун одамо бурдаган, мегӯяд, ки ҳамун соҳиби чиз не намебурона, мегӯяд, вақте ки бо будам сини салонда мебурон, мегӯяд, ислом файёд, мо бой додем, пули моро возврат кун. Ӯ мардак аксияш возврат намекунад. Бале, ҳастанд одамое, ки бозиҳошонро намезгаронанд, ёша бояд мо буфаҳмем. Ҳамин хел ҳастай, бародар? Канали ютубошон дидем, ки ҳама жалоба зада удалить кардистанд. Бале. Мақсад ҳамашона нест. Просто мардум ҳама ақл дорад. Вақте ки бой додем, занг назанем мардум, ки нагӯянд, ки пули моро возврат кун. Ақл дорад, бозӣ гузаштагӣ мардум аз ома возврат кун. Бале, бале. Просто ҳамин группаи 24 мара якду запись нишон доданд, ки ҳамин мардум занг мезананд, ҳукумат ҳар гап мегӯяд, анаша мара қаҳр мекунад. Барои ҳамин омада гуфтесам, ки якумаш бозӣ накунед, якумаш, дуюмаш е ҳаром аст, дуюмаш ҳаром аст. Бале. Бале. Ҳар як инсон ақл дора, ягон қиморбоз хона ягон кас намерава, намегӯяд, ки пул ҳатто билет бидӣ. Ҳама ақл дора, камера намехӯра, нагира. Вақте ки бозиу бародар мегузара, чӣ бо аксияти пулитро возврат мекунад? Якумаш дили бурда, пул салон билет гирифта надорӣ, нагӣ. Ё не? Розӣ ҳастам, хай чикор кунам бародар? Ман ҳамин намехоҳам ки ҳукуматро пас бизанам. Ин халқро мехелайда, вақте ки бирида ку, ҳамин мегӯяд 100 000 даблет гуфта. Вақте ки намеҳоли мебирид ку, ина чи ба я бири, я одаме ки дар ин рафта, ку як нарче буро ман мошин биридам. Бин эй, садҳо одаморо Муҳаммадтоҳир соҳиб мошин карда валло. Садҳо одаморо. Оди дар паси як каналҳо журналист мегӯяд, ама мебиро Муҳаммадтоҳир вообще мегӯяд. Акишай киш надорад ку муаббал мегузаронад бибинам. Хай чикор кунем бародар? Хай оз накунем, мегӯянд ки ҳукумат ихел ихел на юристо шумо мегӯянд гап мезанем. Хай намефаҳмам. Ҳукумат дора вақте ариза мекунам мебинам саста. Бародар, ина ман хизм мегӯям, биё ина ариза мебинем саста, ина бародар ки билет синарафтеш, ман чӣ кор кардам? Ёро ки он биё ту чӯра масалика буд, мега ака билет нарафта. Чӣ бигзаронам? Не, хай як гапае ки се моҳ шуда нарафта, бисёр ван хатогӣ мекунанд, ақурат чон мекунанд, ки ту чи занг заиси, ман очаи тура фалон кунам, мега ман жал мекунам, бира ки ҷой мерай, бира гуфтам ка навишта, уже камтар нитоае да, записо ҳаста бисёр чиё шуда. Зинда бош. Ҳар як мардум ки билет мегиред, ақл доред. Бале. Ягон қиморбоз мо мегӯем ки шуморо дора наметавонад. Ихтиёри адам бигиред, ман мегӯям ихтиёри бародаро бигирем, бигирем, нагирем, бирем. Бале, бале, бале. Зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед. Бале, рост мегӯяд, рост мегӯянд дӯстони азиз. Чикор кунам аз шуморо? Ин мардума би автоматически навиштеса. Автоматически. Плюс 99 автоматически. Ира би автоматически омадеса. Салом алейкум. Як блогер ман фиреб хӯрдам. Илтимос кӯмак кунед. Ассалому алайкум, бародари азиз. Ман як зани 58сола. Хай, ман ягон шикоят надорам аз зиндагим, худо ба шукр. Як вай буд ки як муаммое ҳаста ки ҳамро мехостам ки агар ки Салом алейкум, WhatsApp. WhatsApp, салом алейкум. Салом алейкум, ҷон. Апаҷон, овозот нест, илтимос мекунам, апаҷон, як ҷой соз. Салом алейкум, акаҷон. Ва алейкум ассалом. Ман ҳами шумо Модари азиз, салом алейкум, овозотон нестай. Насиб боша, бояд ду рӯз пас эфире баъд занг бизанем. Майнаш, модарҷон, бахшиши зиёд. Автоматически месай, автоматически. Чӣ гап хабар аст, бародарои азиз? Салом алейкум. WhatsApp, салом алейкум. WhatsApp, салом алейкум. Ҳами деларе хай ҳами дел ки хай ҳами делара як бор агар метонистем дар Тоҷикистон ҳами кор шидагӣ дар Қирғин ҳами Хай апамон баъд. Салом алейкум, модар, насиб бошад, саҳар зангтон мезанам. Боз ман эфир даём. Гапотонро гӯш мекунам, саҳар насиб бошад зангтон мезанам. Майли аст, модари азиз. Зинда бошед. Акаҷон, илтимос, ман фаҳм кардам. Муҳаммад ТВ, Муҳаммад ТВ. Акаҷон, акаҷон, ҳама номерои Тоҷикистон. Ҳама. Салом алейкум, акаҷон. Ман 25 та билет гирифтам, то ҳозира бозӣ нестай. Чӣ кор кунам? Салом алейкум, акаҷон. Ох, бача, чӣ кардӣ? Салом алейкум. Бача. Дӯстони азиз, илтимос он мекунам. Тари ватсаи ман ягон бор набуд. Ҳамватанони азиз, ҳаром аст бозӣ. Бачаи габе. Бале, бале. Бале. 65 сола бародар бозӣ дорад, 65 сола. Ман ҳайрон мешавам, ҳамватанони азиз. Как юрист бовар кунед, чӣ хел мешавад, ту меҳнат мекунӣ, чӣ азобой мекашӣ, мегирӣ 60-та, 65-та мегирӣ, патента месупорӣ, квартира пулита месупорӣ, питание, расход, он 10-15 ҳазоре ки мемонад, намока хонаак роӣ ки намешавад. Ту мераи 10-15 билет мегирӣ. Солҳо шид ки як даже як телефон намебурӣ. Причём иҷода баъд ҳукумат? Мана дина як дина не параи рӯз. Ай группа бисёр занг мезанад, мегӯяд ҳамин хел ҳамин хел як телефон харид мемонад, мегӯяд Муҳаммад ТВ ҳамин хел моро фан карда, озод шомада иста. Просто мана намехоҳам ки ягон кас, бале, психически ё вайронанд, ё любой ҷо мебуранд гап мезананд. Любой ҷода мебуранд гап мезананд. Мефаҳмед? Любой ҷода. Муҳаммад ТВ моро фан карда, яксад чанд ҳазор дад, чикор кунем? Ина мара занг мезанад, мегӯяд чӣ када юрист? Ина чӣ ба хап ҳастӣ? Дили ма бо ба мо месӯзад ки экстремистҳо ва террористҳоро занг мезананд. Мефаҳмед, мардуми шарифи Тоҷикистон? Бачаҳои ёш ёш. Ҳусейн Ашуров, як модара кишид, бева шид, як модари касалӣ, имрӯз пага манаша мебанданд, ай пишти ту се гудак сағира шид. Моҳи май баъда эфират як шаҳрвандон фамилияша намегирам, занг мезана, дар байнитон чӣ гапе мешава, аққураткунак мекунӣ, ӯ гуфта ки оилата фалон кунам. Як ҳафта пе, як ҳафта, айбайн як ҳафта мезгара, меқапан мебарандаш. Ҳозир дар СИЗО. Дар СИЗО. Айн рӯз модар занг мезана, гира мекуна, чӣ ахротоид мекуна? Ки ина фарзанди ма пага синфи як бояд бурава, ман ҳеҷ нахаридам. Ёрдам кун шӯи мара мегӯяд. Ай моҳи май дар СИЗОи Душанбе аст. Ҳусейн Ашуров. Ман як чиза намефаҳмам. Ҳусейн, Ҳусейнак. Ман дигар гуфта наметавонам калмаро дигар дигар, барои ки ман қасам хӯрдагӣ ҳастам пеши мардуми шарифи Тоҷикистонда. Бале, ман медонам ҳукумат мебахшад ҳамаи шуморо. Ҳусейн Ашуров, но бифаҳм. Ҳазору ҳазоро шаҳрвандоро шумо миёношона шикастагӣ. Гӯш кун, Ҳусейн Ашуров, ман медонам ту маро тамошо мекунӣ. Вақте ки ман тура мебурам, видео мекунам, сахт меқапам як ду рӯз, о мардум маро бифаҳме. Ба тамоми блогерову ай тамоми ҷо ба зидди ман гап мезананд. Именно ман зидди группа бисёри экстремистҳо гап мезанам. Ман уже 2 сол шид. Ман бисёр фикр кардам. Ин овоз ман Ҳусейн Ашуров ҳеҷ нагуфтастам, ҳеҷ кас зидди ман видео намекунад. Ман медонам, барои ки шумо намедонам, шумо долайда хуш бошед, барои ки ягон бор ин қадар мардум WhatsApp автоматически ай, автоматически навиштесам. Гӯш кардесед. На группа бисёр экстремистҳо, на наҳзати террористӣ запрещено, ягон муддат намегӯяд, гап намезанед. Ман как юрист ҳайрон ҳастам. Вақте ки ман тура сахт мехапам як рӯз, ду рӯз, ҳама зидди ман мешавад. Ҳама. Ман ҳайрон мешавам. Ноз ман се-чор рӯз мешавам, ман ягон чиз видео накардисам, но ҳеҷ кас зидди ман видео намекунад. Соатҳои соат ман фикр мекунам. Ӯ модарое ки мана занг мезананд, ки шавҳаротона Ҳусейн Ашур бурд маҳкам кард, сағиротона, кӯдакотона сағира кард, бубурен эфирда гап занен. Э модарои азиз, бубурен эфирда гап занен. Ман илтимостон мекунам, эҳтиромона хоҳиштон мекунам, вақттон мекунам, бубурен гап занен. Агар як модар бубуря гап зана, ки ҳозир ман бимонам гирёра гӯш кунед шумо, чӣ мешавад Ҳусейн Ашур ки масалан як кӯчада 50 хона ҳама мерава, и кӯдак нигоҳ мекунад, чишмош лиқи об, бепӯшок, бе ягон чӣ. Барои чӣ? Барое ки тӯи кӯрнамаки даюси фоҳишаи Европа падарша бурди маҳкам кардӣ. Падарша бурди маҳкам кардӣ. Модараш як қисм намеёбад ки нун бихарад, данғарад най модар. Ҳатти се кӯдак. Суратҳои кӯдака рӯй мекунад. Чаро шумо намефаҳмед? Ман шармандаи ҳайрон ҳастам ки ай пишти соф муср шумо рафта куни тирма фарзандотон гишнав ташна. Эй номардо, вақте ки ту пишти панҷара мерай, родной додарат, родной бародарат, бародарое ки мегӯй, бовар кун, дар хонатон як бор тиктик намекунад ки янга яъне ду нака бигӣ ёки 100 сумака бигӣ, пага бура як сумка як туфли бихар, бачата мактаб бар. Ҳеҷ кас. Даже мега ки додароша занг мезанад, телефон намекушад. Падараша занг мезанад, телефон намекушад. Нуни хӯрдан надорам. Агар бовар накунед, одамое ки ба хайр ҳастен, видеоро тамошо мекунен, мара занг бизанен, ман номери амо модарам метумтон. Ҳусейн Ашур падараша буд куни тирма, кӯдак пӯшок надорад ки пага мактаб равад. Агар ягон хайркун бошӣ, занг бизан модарда, аму 300-400 сумак аму кӯдака ягон чи бихар мактаб бар. Ҳусейн Ашур ҷавоб медид. Марг ба творӣ. Марг, марг. Ана чи ҳайрон мешавам, ё биз бошанд, чӣ бошанд ино? Хай аму Ҷамшид рост мегӯяд, Ҷамшид бояд бубура бугӯй, агар нагӯй, ман мебурам ҳақиқат агар мезанам. Чӣ хел мегуфтӣ Ҳусейн Ашур ани бисёр гоҳи ҳаром хӯрдагиай, занша фалон кунум, духтарша фалон кунум, падамалак, ӯ бо мега ҳаромтарин одам Ҳусейн Ашура. Ҷамшид мега гапора. Охи Иқбол гуфт ку, фақат зани Ҳусейн Ашура ҳақорат мекард. Иқбола чумо мегуфт? Охи ҳамин гап шидеса? Ҳусейн Ашур чӣ хел мешавад баъд эфир қатъи ту гап заги, ӯ марда гуфт дар СИЗО. Ё мо чӣ хел бифаҳмем? Ҳусейн Ашур. Ман бояд Европа бурам. Ҳамватанони азиз, ҳукумати азиз, ман бояд Европа бурам. Ман ягон чи дар кор нест. Просто ман бояд бурам. Ман як папка коғази сафед, як ручка, анам хел ман бояд Европа бурам. Чӣ коре ки карагӣ ҳастам дар ҳамин Российская Федератсия, бояд зидди анамо ҳаромо, бояд ман анамҷо бурам, хел корро бикунам. Бояд. Бояд. Но ман наметавонам рафта Европа. Ман намедонам, ҳама ҷо отказ мекунам. Барои ҳамон роҳ биёе ки ман Европа биём. Пага 1 сентябр марг ба твори марда, Ҳусейн Ашур. Ман занг мезанам ки шӯи ман амисада меғалта ё ки намеғалта. Ёрдам кард. Муҳаммад ТВ-ра имрӯз як ду кас як ду сурат рӯй кард, бурдиянаш бо ҳуиш додиян. Касе заявление навиштагӣ буда, ана мардум занг зеса ки мо ан заявление менависем, гуфтем охи бира бинавис охи заявление. Мо пула метам мебуроям. Россия Федерация намехелай. Ман ҳамватанони азиз бе заявление бе ягон чи кор намекунам. Ман интизори занги шумо ҳастам, ки маҷбурем пага ин қадар мо чира ҷавоб бидем, ин қадар мардума. Мардуми ҳама бозӣ кеса, ҳама. Ака Аюбҷон, ай ман дар ҳамун эфир хуш намекунӣ, ку худ як бор бугӯ ку чӣ ба ҳамун совети худ чӣ мегӯӣ ака? Ҳаво хуш намекунӣ ай ман дар ҳамун эфир, ҳамун эфир манам гап занам барои ҳамун директори паранавати ҳамун мактаб гап занам ки охи хеле кардесай мехари ай бозор не бу меге ки бира чекша биёр, агар чекш набоша ҳамуша кӯтара ҳамун. Салом алейкум, ҳамватан. Илтимосат мекунам. Чӣ бар запис кунам ура? Ама запис кума дар оика. Амо ки мегӯяд чекша биги биё. Илтимосат мекунам. Мана запис кунам ура оика. Озод ай пушоки мактабӣ. Так. Акаҷон, ҳамватани дигари Тоҷикистон навиштае ки ҳам қадар пул парто телефона мебурӣ. Сар занг мезанам ҳамватан. Бале. Зинда бошед, дӯстони азиз. Ман ягон кас ягон чӣ гуфтанӣ нестам. Ман аввал хушвақт мебинам, мебурам, баъд шаҳрванде ки заявление менависад, баъд мо кор мекунем. Ман просто так ягон каса на Паншер ТВша, на Наимҷон Сайдалиша, на ягонташа ман ягон чӣ гуфтанӣ нестам. То агар ман набинам, чӣ накунам, дӯстони азиз, ман просто так гап намезанам. Зинда бошед, ҳамватанони азиз. Кӯшиш мекунем як ҳафта як бор. WhatsApp дидесед дар рӯи экран. Марамат, юрист бепул. Зинда бошед.